در دایره واخوری پنجمین مشورتی سران دولت‌های آسیای مرکزی در شهر دوشنبه در مجمع ورزشی آبی قصر تنیس مسابقه بین‌المللی اوید به شناوری میان زیاده از 70 نفر ورزشگران از دولت‌های آسیای مرکزی برگزار می‌گردد. درود می‌گوییم به شما بینندگان عزیز تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی. نشر نوبتی برنامه سیاحی ورزشی از جریان این مسابقه برای شما پیشکش می‌گردد. ما را همراه باشید. امروز با تشبث و دستگیری رئیس فدراسیای ملی شناوری جمهوری تاجیکستان یک چهاربینی با شکوه با اشتراک 4 دولت که قزاقستان، ترکمنستان، ازبکستان و تاجیکستان برگزار گشته ایستاده است که در این چهاربینی زیاده از 70 ورزشگر در این چهاربینی قوا آزمایی می‌نمایند و دستپروران تاجیکستان باشد زیاده از 20 نفر هستند، که یک 16 نفر پسر و 6 نفر دختر در این مسابقه نامنویس شده قوا آزمایی می‌نمایند. соли панҷум аст ки бо ташаббуси федератсияи миллии шиноварии мамлакат дастгирии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ гузаронида мешавад. баргузории имсолаи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ ба вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои осиёи марказӣ рост омад ки ин барои дӯстиву ҳамдилӣ бо мамлакатҳои ҳамсоя ва рушди ин намуди варзиш дар минтақа заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. маврид ба зикр аст ки дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар маҷмӯъ беш аз 70 нафар варзишгарон аз ҷумҳуриҳои қазоқистон, ӯзбекистон, туркманистон ва тоҷикистон ширкат меварзанд. дар рӯзи нахустини мусобиқа бошад 60 нафар варзишгарони аз 16 сола боло иштирок ما با مقصد دوستی و همبستگی به جمهوری تاجیکستان به مسابقه بین‌المللی بخشیده شده به نجات ارال و واخوری پنجم مشورت سران دولت‌های آسیای مرکزی آمدیم. ما را بسیار خوب پیشواز گرفتند. سطح برگزاری مسابقه عالی است. از آمدن به تاجیکستان خیلی خوشنودیم. من باری اول است که در تاجیکستان هستم و تأثیراتم بسیار مثبت است. شهر شما زیباست و هنوز هم در حال شکوفایی قرار دارد. Все очень красиво, город строится, развивается. баргузории мусобиқа имконият фароҳам меорад ки варзишгарони дигар кишварҳо дар баробари маҳоратсанҷӣ бо таъриху фарҳанги мардуми мо ошноӣ пайдо кунанд.
ин гуна мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба ғайр аз рушди соҳаи варзиш инчунин барои рушду муаррифии сайёҳӣ низ вусъати тоза мебахшад. ин ҳам на камтар аз соҳаи варзиш аст, ки метавонад таваҷҷӯҳи хориҷиёнро ба мамлакати тоҷикистон ба фарҳангу тамаддуни бузурги осиёи марказӣ афзоиш диҳад. мо ҳам вақте ба тоҷикистон омадем, бо таъриху фарҳанг ва дастовардҳои он аз наздик ошноӣ пайдо кардем. ин намуд мусобиқаҳо боз ҳам барои ривоҷу равнақи на танҳо варзиш, балки саёҳат низ боис мегардад ва албатта бо ин роҳ мавқеъ ва доираи шӯҳрати тоҷикистон дар минтақа боз ҳам васеътар мегардад. ба мардуми тоҷик ва президенти тоҷикистон барои чунин пешвози гарму самимона изҳори миннатдорӣ менамоям. иштирокчиёни мусобиқа дар намудҳои тарзи озод, баттерфлай, брас ва пӯшнокӣ шино карда дар масофаҳои 50, 100, 200 метр ва эстафета малакаю маҳорати худро нишон дода барои дарёфти мақомҳои фахрӣ кӯшиш ба харҷ доданд, зеро ба даст овардани ҷойҳои арзанда дар ин мусобиқаи бонуфуз ба осонӣ ба даст намеояд. меҳмононе ки ҷиҳати иштирок дар ин мусобиқа ба кишвари мо ташриф оварданд, аз пазироии гарму самимонаи тоҷикона, табиати зебои мамлакат ва дар сатҳи баланд роҳандозӣ шудани ин мусобиқа хушҳоланд. имрӯз соҳиби мақоми сеюм шудам дар масофаи 50 метрӣ тарзи баттерфлай. тоҷикистон хеле зебост, мардуми ин ҷо хеле меҳмоннавозанд. меъмории шаҳр ҳам бисёр муосир аст, одамонаш хеле некхоҳу самимиянд. мо аллакай дар якчанд боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ қарор доштем. намедонам онҳо чӣ ном доштанд, лекин хеле зебо буданд. хӯрокҳои тоҷикӣ ҳам ба ман хеле писанд омад. албатта чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ аввалан ба рушди сайёҳӣ бисёр як манфиат дорад, як фоидаи хуб дорад, яъне ки ин меҳмононе ки ба ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар мешаванд, ташкил мекунанд як курси сайёҳӣ ба меҳмонон дар якҷоягӣ бо меҳмонон дарспарварони мо ҳам низ якҷоя онҳо аз ҷойҳои тарихӣ дидан мекунанд. ин хуб аст барои варзишгарон ва варзишгарон ҳам ягона умеду орзуи ҳар як варзишгар ҳаст, ки ба дигар давлат сафарбар шавад ва дар унҷо дар мусобиқаҳо иштирок кунад, аз ҷойҳои тарихӣ унҷо шинос шавад. қобили зикр аст ки шиноварӣ яке аз намудҳои маҳбуби варзиш буда дар баробари ба дастовардҳо ноил шудан ҳамчунин ба саломатии инсон фоидаи зиёд дорад ва захираҳои зиёди обии тоҷикистон имконият медиҳад, ки дар мамлакат намуди сайёҳӣ, варзишӣ, обӣ, қайиқронӣ ва шиноварӣ ташаккул ёбад. ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии Федератсияи Миллии Шиноварии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда мешаванд. боиси таъкид аст, ки дар доираи мусобиқаи байналмилалии мазкур экскурсияҳо ба мавзеъҳои тамошобобу сайёҳии пойтахт роҳандозӣ гардидааст. ҳамин тавр дар рӯзи аввали баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ аз варзишгарони тоҷик Бардачова Екатерина аз рӯи масофаи 50 метр тарзи баттерфлай соҳиби медали тилло гардид. мо хеле хурсандем аз дидор бо варзишгароне ки аз давлатҳои ҳамсоя ба тоҷикистон омадаанд. имрӯз ман дар масофаи 50 метрӣ тарзи баттерфлай иштирок намуда соҳиби ҷойи аввал гаштам. мо варзишгарони туркманистонӣ, ӯзбекистонӣ ва қазоқистониро ба ҷумҳуриямон хушомадед мегӯем. умедворем ки чунин мусобиқаҳо мунтазам баргузор карда мешаванд. ба туфайли ин гуна чорабиниҳои варзишӣ намуди варзиши шиноварӣ дар тоҷикистон хубтару беҳтар рушд мекунад. варзишгарони дигари тоҷик Каренкова Ксения, Рамзиёрзода Садам аз рӯи масофаи 50 метр тарзи брас сазовори медали нухра ва Ардашер Гадоев, Захар Пинкевич ва Кирилл Болшедворский сазовори медали биринҷӣ шуданд. гузариши мусобиқа бениҳоят хуб аст. нағз пешвоз гирифтан, ҳавзи шиноварӣ ва севу зебо, толори бар ҳаво, умуман инҷо ҳама чиз хуб аст. тоҷикистон ниҳоят зебост. бисёр мавзеъҳои тамошобобро дидем. инсонҳои хубу самимӣ ба мо хеле писанд омад. ман дар масофаи 100 метри тарзи озод иштирок карда ғолиб омадам. ҳамватани ман ҷои дуюмро гирифт. мо хеле хурсандем.
ман дар ин мусобиқа тоҷикистонро намояндагӣ мекунам. имрӯз ман ҷои дуюмро дар масофаи 50 метрӣ тарзи брас ишғол кардам. ба ман умуман баргузории мусобиқа писанд омад. бори аввал аст ки дар чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат меварзам ва ҳоло хеле хурсандам ки мақоми дуюмро сазовор шудам. дар рӯзи охирини баргузории мусобиқаи байналмилалии оид ба шиноварӣ миёни 70 нафар варзишгарон аз давлатҳои осиёи марказӣ, варзишгарон аз дастаҳои мунтахаби ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Туркманистон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон фаъолона ширкат варзиданд. иштирокчиёни мусобиқа дар намудҳои тарзи озод, баттерфлай, брас ва пӯшнокӣ шино кардан дар масофаҳои 50, 100, 200, 400 метр ва эстафета малакаю маҳорати худро нишон дода барои дарёфти мақомҳои фахрӣ кӯшиш ба харҷ дода натиҷаҳои назаррасро ба даст оварданд. имрӯз ҳама ғолиб буданд. Аз тамоми мамлакатҳои иштирокдор ғолибон муайян шуданд, ҳам аз Ӯзбекистон, ҳам аз Қазоқистон ва ҳам аз Туркманистон. ин мусобиқа аз рӯи масофа, тарзҳо ва дастаҳои гуногуни давлатҳо доир гардид. ғолиби мақоми аввал дастаи Ӯзбекистон, ғолиби мақоми дуюм дастаи Қазоқистон ва ғолиби мақоми сеюм дастаи Туркманистон шуданд. ин ҳам ба он хотир ки дар ҳайати ин дастаҳо шиноварони ҳирфавӣ ва воқеан ҳам донандаи нозукиҳои ин варзиш буданд ва албатта дар ин мусобиқа дастаи Тоҷикистон низ натиҷаҳои хубро ба даст овард. ҳамин тавр мувофиқ ба натиҷаҳои серӯзаи баргузории мусобиқаи байналмилалии оид ба шиноварӣ, дастаи мунтахаби Тоҷикистон соҳиби 1 медали тилло, 2 медали нуқра ва 7 медали биринҷӣ гардид. Дастаи мунтахаби Туркманистон бо ба даст овардани 2 медали тилло, 5 нуқра ва 4 медали биринҷӣ соҳиби мақоми сеюм шуд. дар ин мусобиқа дастаи мунтахаби Қазоқистон бо ба даст овардани 5 медали тилло, 7 нуқра ва 6 медали биринҷӣ соҳиби мақоми дуюм гардид. дар масофаи 50 метр тарзи озод дар ин мусобиқа соҳиби ҷои аввал шудам. талош барои ишғоли мақоми аввал бисёр хуб буд. мамлакати шумо хеле зебост, ба ман писанд омад. ва ниҳоят дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо ба даст овардани 16 медали тилло, 10 нуқра ва 7 медали биринҷӣ ҷоизадори мақоми аввал гардид. ман шашумин медали тиллоро ба дастаи мунтахаби Ӯзбекистон овардам ва боз дар эстафета ҳам ғолиб шудам. миннатдории худро ба мардуми меҳмоннавози Тоҷикистон мерасонам. барои чунин пешвози самимии ташаккур. ба ман ин ҷо бениҳоят писанд омад. ҳатто ҳоло хоҳиши баргаштан надорам. ин ҷо инсонҳо хеле некхоҳанд ва ҳамеша дар ҳама маврид омодаи кӯмак ҳастанд. чанд рӯзи ин ҷо будан худро умуман бегона ҳис накардем. баргузории мусобиқа дар сатҳи хуб ба роҳ монда шуд. медалҳояш низ бояд гӯям ки муқаррарӣ набуданд. хушбахтона дастаи Ӯзбекистон ҷоизадори мақоми аввал шуд. каме дигар зарур аст ки боз ҳам дастовардҳои бештарро соҳиб шуд. барои меҳмоннавозӣ беҳад миннат дорем. меҳмоннавозии тоҷикона олист. имрӯз ба мушоҳида мерасад ки варзишгарон аз тамоми мамлакатҳои иштирокдор Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон ва Тоҷикистон барои ғолибият кӯшишу ғайрати зиёд доштанд ва боиси хушнудист ки дар мусобиқаи байналмилалии Осиёи Марказӣ ҷумҳурии Тоҷикистон низ соҳиби медали тилло гардид. ин бозгӯи он аст ки Тоҷикистон ҳам мавқеи худро дар Осиёи Марказӣ дорад ва дар Тоҷикистон низ ғолибони мусобиқаи Осиёи Марказӣ ҳастанд ва ин бошад аллакай маълумгари он аст ки дар Тоҷикистон ба соҳаи варзиш, махсусан риштаи шиноварӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мегардад.
ёдовар мешавем ки мусобиқаи байналмилалии мазкур бо ташаббуси федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе аз санаи 13 то 15 сентябри соли равон бо ҷалби варзишгарон аз ҷумҳуриҳои тоҷикистон, ӯзбекистон, қазоқистон ва туркманистон роҳандозӣ гардид. воқеан ҳам баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ки бо теъдоди зиёди варзишгарон аз давлатҳои хориҷӣ баргузор мегардад, барои боз ҳам рушду равнақи сайёҳии варзишии Тоҷикистон саҳми босазо мегузорад. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр. ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед.